хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон секомната квартира дастаи мошона қарор дорад. 88 квадрат метр, ремонти хонаҳо миёна, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро сирочина бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 79 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд дукомната квартира дар 8 ошона қарор дорад. 63 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. лифт дорад. хона дар наздикии мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 257 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат дукомната квартира дар 4 ошона қарор дорад. 34 квадрат метр, ремонти хонаҳо миёна, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии Банлиса роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 220 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 34 микрорайон дукомната квартира дар 10 ошона қарор дорад. 47 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии роҳи калон мактаб дар наздикиш аст. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. нархаш 200 000 сомон. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусунзода 4 микрорайон якомната квартира дар 3 ошона қарор дорад. 47 квадрат метр, ремонти хона миёна, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии роҳи калон стадион дар наздикиш аст. хонаро бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 160 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе наздикии бозори Корвон якомната квартира дар 13 ошона қарор дорад. 50 квадрат метр новостройка аст. хона без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии роҳи калон. нархаш 210 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафҳои 9 километр. Дуконматаҳ квартира дар 5 мошона қарор дорад. 44 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт, пол ламинат. хонаро суросчина фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб Садик роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 345 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Гипразим, военный городок. 3 комнатаҳ квартира дар 9 мошона қарор дорад. 80 квадрат метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан фавран фурӯхта мешавад. дар наздикии роҳи калон мактаб Садик дар наздикиш аст. нархаш 475 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.